ассалому алайкум дӯстони азиз, манам мегӯям бобоҷони беқарор, бобоҷони ҳамакора кород нимкуланига акне дӯстони азиз. Қарор дорем як дашти арасот дар иди қурбон мо реклама карда будем гӯспандҳои фурӯшӣ. Ҳами бародар яъне тасмим гирифт ки тамоми гӯспандҳоша фурӯша ба нархи арзон. Ҳар нафаре ки гӯспанд барои мол кардан, биз барои ҷӯшидан, яъне бузои ҷӯшиам доранд, барои кӯш доранд ё ки фирмаҳои бақува доранд дар тарафи Москва, Подмосква, дигар шаҳрҳо 1000 гӯспанд аст бародаро азиз, қариб 700аш яъне гӯспандҳое ки бара мекардагӣ ҳастанд. ҳами бародар ба нархи арзон 1000 та. Агар кадмет зур намераса як бора 1000 та бигирӣ бародаро, метавонед шумо чӣ кор кунед? Аз 5 та боло барои кӯшт, барои мол кардан, ай 5 та боло дар Москва, Подмосква қариб чӣ кор мекунем? Доставка менем. Ай 5 та боло метавонӣ биёи 100 та бигирӣ, метавонӣ биёи 50 та бигирӣ ба фирма табар. Ҷидо мекунӣ, мегӯ акаҷон ям ё шама мегирем мерам. Ба ҳамин хотир инаи барачакҳо, и бизичҳо, яъне гӯспандҳои курдушни дымбадорак дорад, танкарониш мекунанд барои гӯшт, барои шир, тамоми намуди гӯспандҳо аст бародаро. Рақама дори экран илтимос ё инаи чизе ки гӯспандҳое ҳуй кардаем ё ҳамаш барои чӣ мегӯям баракуниян аделан. Қатиу қушқорҳои қушқорҳошо ҳозир реклама мекунем. барои қушқороро намондем ки чӣ кор кардай? Ёра бо хеле чӣ мекардем? Дар бара мекардем. Ба он хотир адел нашу кардан. Хулоса аз ин ки тамоми гӯспандҳое ки дида соде бародаро, инҳо барои шумоанд. Ҳозир мегзарем тарзи бо дигар, яъне ки бо нарҳошона нишон медиҳем. Ин чизе ҳаст, алам эҷа мода аст, яъне барои баракуниям хеле ёшу ҳархела синну сол дорам. Бизҳое ҳастанд ки қариб 1 сатил шир метиҳад. Агар 1 сатил қариб чанд литр метиҳад? Чанд литр? 1 сатил чанд литр? 5, 10, 15, 5-6 литр. Мақсад я бизи шир як вақташ саҳар кати метавонӣ биҷӯшӣ бародаро. Хулоса ки ҳозир мерем бо тарафи моддаҳо чӣ нарож дурустараш. Ба ҳамин хотир бародаро гӯспандҳое мебинӣ, инҳо барои шумоанд. Тамошо кунед, бо видеоро далши. Илтимос фаромӯш накунед ки инҳо омада суҳбат карда, дида чақчақ карда ба шуморо. Академия ки мехоҳед доставка гиред, шумо залогтона перевод мепардозед ки барои фаромӯш карда, яъне фан карда будан дар ҳисоби пешакӣ бурдан дигар рақамошо напарсонанд. Ба ҳамин хотир тамошо мекунед нарошона. Хуб дӯстони азиз, чӣ хеле ки гуфтем ва ё гӯспандҳои моддао барои баракам буданд қариб 700 та. Ин чизе ки дида сода иҷа, инҳо барои бо чӣ мегӯянд кӯшт, барои гӯшт. Хулоса шумо метавонед ҳамин видеоро ба дили пир паҳн кунед, ҳамчунон паҳнеш кунед ки одамои шояд шахсое ҳастанд мехоҳанд фирма бисозанд, шахсое ҳастанд мефораш ки 1 дуна бигиранд, 10 дуна бигиранд, 100 дуна бигиранд. Ина барои шумо дӯстони азиз чи ай? Гӯспанд, биз, барача барои молкунӣ, барои ҳолкунӣ аз инҷа метавонӣ биёй ҷидо кунӣ бурай. Нарх навош дар рӯи экран, сараш ба рӯи экран номро қатъи соҳибаш суҳбат кунед, биёй баре. Кадом район ай? Дар тарафи Воскресенский. Ай ҳамин метрои Люблино ба ҳамин ҷара 2 соата. Ай метрои Люблино. Ай МКАД шояд 1 соат боша ё ки 1.5 соат боша. Ба ҳамин ҷара. Ба ҳамин хотир бародаро, кадмет мол кардание, кадмет инам хеле фирма соз кардание ба дили пир. И бародар давраи иди қурбон буд, ман рекламаш карда будам. Чӣ кор кард? Гӯспанд хариде бачаҳое ки дида будем ҳамия. Остальниш ҳозир бародар мефурӯша, мехоҳад бо я бизнес якна гов куна, биқа куна, намедонам. Ба ҳамин хотир кадмет моли ҳол хариде меои мебинӣ ба чишмот. Пагару наге бобоҷон машиникар, фанкард, гӯспанда бурдим кӯшти ӯ ба хароб бурмад ё фарби бурмад ё биғиз бурмад. Инҷа ман гунаҳгор нестам. Так что бибине, бисанҷе кадмет ки мол кардане, яъне ки одами ба ақл пирсупорс намекуна, мефаҳмад ки гӯспанд чи ай, маъни гӯспанд чи ай, савдош чи ай. Хулоса аз ин ки ҳамаша ҳами чӣ мекунӣ? Ҳамин бародаро мебинед. Так что видеоро илтимос паҳн кунед дар группҳо, кадмет гӯспандхаре, барахаре. Чӣ кор мекунед? Ҳамин бародаро чӣ мекунед? гирифтор мекунед. Унау Трампа мардаки. Ина бия қушқороша нишон битимоли. Яъне инаҳа. И қушқорои танкарониянд. Инаҳа. Қушқорои калон ҳам доранд. Ҳамаи ҳама қушқоранд. Қатъиу гӯспандҳои яҷояшо накарда содан ки ба хотири чӣ нашаванд. Инаи ҳамаш қушқорои калон карданд. Ба хотири утари бо биғиз нашаванд, хеле нашаванд. Ёра бо сезон доштанд, ҷидо мекарданд, барачара задан ғалтид. Ба ҳамин хотир дӯстони азиз, шӯхӣ бозӣ ина гӯспандҳои калон, қушқорои калон ба шоху бешоху, думбадору бедумбаву тамоми намудаш ҳаст. Бигире ина баъзе метавонед қадди 10 мардошо бигирӣ. Қадди 10 мардошо бигирӣ барешу. Ба ҳамин хотир метавонед чӣ мекунанд? Хулоса азиз, шӯхӣ кардем дӯстон. гӯспандҳои фурӯшӣ барои мардуми тоҷик, барои шумо, барои мардуме ки дар территорияи Российской Федератсия қарор дорад.
метуне заказ куне дар фуруҳо ба дигар шаҳрҳо роҳит кунанд. Хулоса ки забон меёве қачон суҳбат куне. Алони габон ту аз шумо хоҳиш ки сухани нек ҳеҷ гоҳ ин зарар накунад. Комментария хуб нависе, ҳамун соҳиби меорам бина бага ки раҳмат мардими тоҷик дастгирӣ мекунанд. Алҳамдулилло ки бародаре ҳастанд ки кори сиёҳ ҳамам кардагӣ, баъзе бародар карасодин хафа нашаванд. Аз кори сиёҳ бироем ягон бизнесҳо бигирем, молу ҳол кунем, ягон ошхонаҳо кунем. Баъд мардуме ки барои кафеҳотон, барои ягон чиз мехоҳӣ, наветуна ҳамҷа биё гирифта рафтам гира договор мекунем. Так што вақт ҳаст, бояд дар муддати 1-2 моҳ мо ҳамиёра фурӯшем. 2 моҳ баъди видеоро дидӣ, бо нагӯ ки гӯспандҳо куҷо шудан, дурӯғгӯи машиники. Мо ҳозир имрӯз 5 августа ки видеоро сиёмка кардастем. Ака ҳамин бегаи мепартоемш, саҳарӣ мепартоемш, хулоса ки барои шумо мардуми Тоҷикистон ба пеш, гӯспанхаро ба пеш. Алло нигоҳбон. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Паноҳту ба худо.